дар заминаи дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба расонидани кӯмакҳои моддӣ ба ятимону маъюбон ва оилаҳои камбизоат дар арафаи соли нави милодӣ шахсони саховатманди ҷамоати деҳоти Сомони шаҳри Ҳисор ба табақаи ниёзманд кӯмакҳои моддӣ расониданд. бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор, соҳибкорони маҳаллӣ ва шахсони саховатманди деҳаи мортипаи ҷамоати деҳоти Сомон дар арафаи соли нави милодӣ ба табақаҳои ниёзманд аз ҷумла ба хонандагони ятиму камбизоати мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 25 кӯмакҳои моддӣ расониданд. кӯмакҳо аз маҷмӯи либосҳо, шиму пойафзол, куртка ва бастаи шириниҳо иборат буд. илова бар ин, фаъолони маҳалла ба мактаб 2 адад таҷҳизоти каммасрафи барқии гармидиҳанда низ тақдим намуданд. ин аст ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои дастгирии ин қишри ҷомеа ҳамеша ба соҳибкорон ва шахсони саховатпеша дастуру супоришҳои мушаххас медиҳанд. бениҳоят хурсандам ки ман ҳамин шахсони саховатпешаи муртепа деҳаи ҷамоати деҳоти Сомон ин иқдомро пеш гирифтаанд ва ин як кори хайру савоб аст. челе ки мегӯянд ҳар ки хандонад ятими хастаро бозёбад ҷаннати дарбастаро. имрӯз мо шоҳиди он шудем ки 55 нафар ятимони кул бепадар бемодарон соҳиби либосҳои зимистона гаштанд ва ин дар ин фасли сармо албатта ин як кори аз ҳама беҳтарин аст ва ман ба кули мардуми саховатпешаи мардуми Тоҷикистон ҳамеро гуфтанӣ ҳастам ки чунин иқдомҳои некро онҳо ҳам ҷонибдорӣ кунанд, ро ба ҷониби мисол муассисаҳо биёранд дар корҳои таъмирӣ, дар корҳои аз навсозӣ ва инчунин мана дастгирии ҳамин ятимон дасти кӯмаки худро дариғ надоранд. роҳбарияти ҷамоати деҳоти Сомон ки дар маросими тақдими тӯҳфаҳо ба хонандагони ятиму ниёзманди мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 25 иштирок намуданд, иброз доштанд ки анҷом додани амалҳои хайру савоб аз ҷумла ғамхорӣ зоҳир намудан ба ятимону бепарасторон, эҳтиёҷмандон ва камбизоатон ҳамеша дар мадди назари президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати ҷумҳурӣ қарор дорад. аз ин рӯ онҳо низ дар заминаи сиёсати хиратмандонаи роҳбари давлат оид ба дастгирии ятимони ниёзмандон кӯшиш мекунанд дар доираи имконияти мавҷуда дар беҳтар намудани сатҳи зиндагии ин қишри ҷомеа тадбирҳо андешанд. дар ҳудуди шаҳри Ҳисор корҳои хайриявию кӯмак расонидан ба оилаҳои ниёзманд пайваста рафта истодааст ва мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки дар тамоми деҳаҳои ҳудуди ҷамоат чунин корҳои хайриявию кӯмак расонидан ба оилаҳои ниёзмандро идома диҳем. аз тамоми мардуми шаҳри ҷумҳурии Тоҷикистон даъват ба амал меорам ки ба оилаҳои ниёзманду оилаҳои эҳтиёҷманд кӯмаки худро дариғ надоранд. хонандагони мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 25 барои ғамхории ашхоси саховатманди деҳа бо баёни миннатдорӣ изҳор карданд ки бо тартибу интизоми намунавӣ ва дониши аъло таҳсилро идома медиҳанд. дар ин замина ёдрас мекунем ки роҳбарияти ҷамоати деҳоти Сомон бо саховатмандону эҳсонкорон ҳамкорӣ зич дошта пайваста ниёзмандонро дастгирӣ менамоянд. дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 25 шаҳри Ҳисор 1055 нафар хонандагон дар 2 баст бо шароити хуб таълиму тарбия мегиранд ки 55 нафари онҳо ятими кул, нимятим ва аз оилаҳои камбизоат мебошанд. умед бар он мекунем ки мардуми сарбаланду ватандӯсти мамлакат ҳар як фарди бо нангу номуси кишвар анъанаҳои неки бунёдкориву хайрхоҳона ва созандагии ватани муқаддасамонро идома бахшида бо сарҷамъиву муттаҳидӣ барои пешрафти Тоҷикистони соҳиб истиқлол саҳми босазои хешро мегузоранд.